ассалому алайкум бародарони азиз ва подписчикони канали мошини фурӯшӣ. Бародарҷонон, ҳама каса созен, хубен, саломатиён астрениё худованд ҳама вақт соз бошен, дарди сартон набинам. Ман дар навори имрӯза якчанд мошинҳоро баҳри шумо пешкаш менамоям, ки ҳатман ба шумо маъқул мешавад. бародарҷонони азиз, касоне ки дар канали мо меҳмонен, ҳатман подписатсия ва лайкро фаромӯш насозед. аз шумо эҳтиромона хоҳиш менамоям, ки зангулаи канала давсемон, ки ҳамарӯза видеоҳои мо баҳри шумо пешкаш мегардад. хуб дӯстони азиз, наворо мо шурӯъ мекунем. мошини аввалини мо Opel Duty мебошад. солаш 1999, мотор 1.6, бензин ва газ, коробка передачаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин айни ҳол дар шаҳри Душанбе, яъне дар пойтахт. нархаш 34 000 сомон. марҳамат, касе мошин харад, рақамҳои соҳиби мошин дар болои экран аст, занг занед, бо муомила дорад. мошин 100% ягон дар надорад. мотор ходовой 4 баллон навай, задагӣ пусидагӣ надорад. соҳиби мошин дар боло қайд кардааст, ки мошин 100% ягон дар надорад. марҳамат, касе мошин харад, занг занед, бо муомила дорад. хуб дӯстони азиз, мошини навбатии мо Mercedes Benz, солаш 1993, мотор 2.5 дизел, коробка передачаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин айни ҳол дар шаҳри Норак. нархаш 35 000 сомон. марҳамат, касе мошин харад, рақамҳои соҳиби мошин дар болои экран аст, занг занед, бо муомила дорад. мошин 100% ягон дард надорад. мотор ходовой 4 баллон навай, задагӣ пусидагӣ надорад. соҳиби мошин дар боло қайд кардааст, ки мошин 100% ягон дард надорад. ясола ҳуҷҷат дорад. марҳамат, касе мошин харад, занг занед, бо муомила мекунад қатитон. мошини навбатии мо Opel Astra G дар кузуфи универсал, солаш 1998, мотор 1.6, бензин ва газ, коробка передачаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин айни ҳол дар шаҳри Душанбе, яъне дар пойтахт. нархаш 38 000 сомон. рақамҳои соҳиби мошин дар болои экран аст. марҳамат, занг занед, бо муомила дорад. мошин состоянияш хуба, ягон дард надорад. мотор ходовой 4 диска, баллонаш навай, задагӣ пусидагӣ надорад. соҳиби мошин дар боло қайд кардааст, ки мошин 100% ягон дард надорад. касе мошин харад, занг занед, мошин дастрошна фурӯхта мешавад. марҳамат, касе мошин харад, занг занед, бо муомила дорад. хуб дӯстони азиз, наворо идома метем. мошини навбатии мо Opel Astra F дар кузуфи Хачибек, солаш 1998, мотор 1.6, бензин ва газ, коробка передачаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин айни ҳол дар шаҳри Ҳисор. нархаш 41 000 сомон. рақамҳои соҳиби мошин дар болои экран аст. марҳамат, занг занед, бо муомила дорад. мошин 100% ягон дард надорад. мотор ходовой 4 баллон навай, задагӣ пусидагӣ надорад. соҳиби мошин дар боло қайд кардааст, ки мошин 100% ягон дард надорад. мошин дастрошна фурӯхта мешавад. марҳамат, касе мошин харад, занг занед, бо муомила дорад. мошини навбатии мо Opel Astra F дар кузуфи Караван, солаш 1992, мотор 1.6, сӯзишвориш бензин, коробка передачаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин айни ҳол дар шаҳри Конибодон. нархаш 26 000 сомон. рақамҳои соҳиби мошин дар болои экран аст. марҳамат, занг занед, бо муомила дорад. мошин 100% ягон дард надорад. задагӣ пусидагӣ надорад. мошин дастрошна фурӯхта мешавад. соҳиби мошин дар боло қайд кардааст, ки мошин 100% ягон дард надорад. мотор ходовой 4 баллон навай. марҳамат, касе мошин харад, занг занед, бо муомила дорад. хуб дӯстони азиз, наворо идома метем. мошини навбатии мо Wasp Priora, солаш 2011, мотор 1.7, сӯзишвориш бензин, коробка передачаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин айни ҳол дар шаҳри Бохтар. нархаш 30 000 сомон. рақамҳои соҳиби мошин дар болои экран аст. марҳамат, занг занед, бо муомила дорад. мошин состоянияш хуба, ягон дард надорад. мотор ходовой 4 баллонаш навай, задагӣ пусидагӣ надорад. соҳиби мошин дар боло қайд кардааст, ки мошин 100% ягон дард надорад. марҳамат, касе мошин харад, занг занед, бо муомила дорад. мошини навбатии мо мошини советский ВАЗ-2110, солаш 2005,
мотор 1.5, сӯзишвориш бензин, коробка передачаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин айни ҳол дар шаҳри душанбе яъне дар пойтахт. рақамҳои соҳиби мошин дар болои экран ҳастанд. марҳамат занг занед, бо муомила дорад. мошин состоянияш хуб а, ягон дард надорад. мотор ходовой 4 баллонава, задагӣ пусидагӣ надорад. соҳиби мошин дар боло қайд кард ки мошин 100% ягон дард надорад, яксола ҳуҷҷат дорад. марҳамат, касе мошин харед, занг занед, бо муомила дорад.